14 сентябр президенти Туркманистон Сердар Бердимухамедов барои иштирок дар вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои усуи марказӣ ва ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои муассиси фонди байналмилалии наҷоти арал ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти Туркманистон Сердар Бердимухамедовро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. 14 сентябр президенти Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев барои иштирок дар вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои муассиси фонди байналмилалии наҷоти арал ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти Қазоқистон Қосим Жомарт Токаевро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. 14 сентябр президенти ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев барои иштирок дар вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои муассиси фонди байналмилалии наҷоти арал ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёевро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. 14 сентябр президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров барои иштирок дар вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаровро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. 14 сентябр президенти ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиевро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд.